майли раҳмат. Як деволусуну? Саломат бошӣ, раҳмат. Як девол уsun. Ай тинге, қагдам бигирам. Пулни ахштоманам ки мекишам. Оф, хонаи ахштоманиам дар чуму гиҷоб дар меким. Анам рапурсем. Ака, чӣ пурса мумкина? Самар? Бо махта гуфтесам як соат шид. Хонаи ахштоману дар гиҷоя гуфта. Инами тарост. Мепурсиам уҷа хонаи ахштоман нимара меган. Дар хонаи ахштоман хита гирифта на салом бегири на али. Не. Чо кади чие бубастай? Чӣ? Инами. Формои ҳарҷоравакм. Формаи ҳарҷоравак не, и пешбандак. Ухай медонӣ бо куҷо савол метӣ? Бача зиқ шидум хабаргирит омадум. Хайрият як кас мара хабар мегирифта. Фаҳмидум зиқ шидаи дониста хабаргирит омадум. Бача баъди занг гирифтан хита гирифтай. Занг намезани хайр бо петачок бурем охи. Хап. Итари гапора даиҷа нагӯ. О барои чӣ? Дига петачок метачок мур. Агар ман медонистам итари мешавам мазам намегирифтам. Чо кадай бо чӣ нолидасти аз зиндагӣ? Ту рӯзи туи хушбахттарин одам дид. Чо кадай? Охи аммо рӯзи туи хушбахттарин будам то вақте ки наму гапа ма ба кала гирифтам. Кадом гапа? О ҳамаи туи дар нав шаҳр медроя ку баъд хонагиҳои арӯсани медроя. Шаҳра шинонданда охи мега ку ами хонаву дар қадам дихта бахшидам. Хай чо кадай дар ҳамаи ту мегани гапа? Ма гуфтам ай рости бахшидан дига мурдам а партофтам ами хона набаромадам. Ина ба. Ман нафаҳмидам. Барои ҳамин қадар ту зиқ будаӣ. Баъд ту ҳамин хе мешинид ҳаминҷа. Меҳмонро намегири хона будруй. Ку меҳмон? Ку меҳмон не, ина меҳмон. И хода ки агани? Акай Самар. Хез. Хе вақт дошта боши хонатон будру. Чӣ ба? Хез ки генерал Фарҳад обур кард. Хез будру. Бихез. Тез бучо бача. Читари генерал, читари убур. Ма гирифтам. Мара яшкина бинам. Чӣ гапай? Омад хиштоманат бигрез бигрез. Омад хиштоманат бигрез бигрез. Дилгирум кардай хиштоман ҷонум. Ҳар рӯз ҷанҷол, ҳар рӯз разборганда тарсонум. Тақдирам будай хона домодӣ. Ай ҳами зол, ай ҳами мормагирезонум. Намедонум гуноҳ ман наёфтестам маро ман. Зиқ наша Самарҷоне, зиндагӣ ҳамашай пешай. Хиштомана дилшаби овту ҳамара соҳиб мешай. Хиштомани ман аганда, хиштомани ман вой ман. Тарафо безе механда, вой бар ҳоли зори ман. Занҷирам кардай хиштоман ҷонум. Ҳар рӯз зиқ, ҳар рӯз ниқ задай дар ҷонум. Дӯстам Қамарҷон, я чӣ мегум бидон. Хона домод умрум барбод фақат саргардон. Майда майда мези хона нохӯрданӣ намемонад. Тоқат кан Самарҷоне, камтар ту сара кор фармо. Хиштоман таяшу биёвту бад мегарди бепарво. Хиштомани ман аганда, оли ту намедонӣ. Хиштомани ман омад, ту гирехта метонӣ. Самарҷон мара гӯш кун, овозда хомӯш кун. Хиштоманҷонут омад, ку чӣ мегӯяд ту гӯш кун. Марай самушка бихебхе давша безор кардай. Ака ҳама чиста ҷамка биги давша тоқат басай. То ба духтара кати хона додам дар як девона. Домод бояд бидона қадри хиштоманҷона. Қамарҷон диди ҳола, иқа ҷанга ҷанҷола. Ай дасти ҳами хиштоман, дила ки ман менола. Боварат кардам Самарҷони ту будай дар хатар. И ҳаволи ту дори надидама дар ягон хар. Эвой хиштоман, эвой хиштоман.
ایچی حالا والای ای دستی خشتامن ای وای خشتامن ای وای خشتامن ایچی حالا والای ای دستی خشتامن офаринат Самар. Ана на ҳол тадидон штариб дай. Офаринат. Некем диди ҳола. Ами чи шатаи ма хурдум ку дар туй. Бо на ки Никитам ами шатара бихӯри. О калата хишрӯ кор фармонда. Бес чи? Хатогӣ? Ай. Уже дер шид. Чӣ хеле дер шид? Охи ҳафтаи дига ман туй дорам. Чӣ? Ҳафтаи дига туй дорам. Туй дорӣ? Охи туи ма. акаи Самар, акаи Самар, шумо рафтесте? Чӣ? Не. Наравен ака. Илтимос наравен ака. Парво накӯ. Ин намерава. Зиқ наша. Ҳафтаи дига 2 нафар меше. Чӣ? О арӯз аямиҷай. хаин хе боша мо дар хизматем акагӯ.